во всех городах против сбора грузного транспорта. рӯзи душанбе ронандагони мошинҳои боркаш дар саросари русия бар зидди андози нави мошинҳои боркаш гирдиҳамоӣ ташкил карданд. 27 март гурӯҳе аз моликони нақлиёти борбар дар канори шоҳроҳи шаҳри Екатеринбург ҷамъ шуданд. ҳамин гуна ҷамъомад ва раҳпаймоиҳо дар Москав, Санкт-Петербург, Татористон, Қавқози Шимолӣ, Карелия ва дигар гӯшаҳои Русия доир гашт. як рӯз пеш аз он дар саросари Русия раҳпаймоиҳо ба хотири мубориза бо фасод барпо шуда буданд. мақомот садҳо иштирокчии раҳпаймоиҳои эътирозии рӯзи якшанберо боздошт намуданд. андози роҳ бо номи Платон дар соли 2015 ҷорӣ шуда, боиси эътирозҳои ронандагони мошинҳои боркаш ва раҳбандиҳо шуда буд. он замон ҳукумат мувофиқат кард ки ситонидани андози роҳро ба таъхир гузошта, баъд марҳила ба марҳила боло барад. тибқи нақша дар моҳи апрел андози роҳ 25% боло бурда хоҳад шуд. И также мы выражаем недоверие нашему президенту, как гаранту Конституции. Стачка, забастовка во всех крупных...